қаҳрамони барномаи навбатиамон Файзиддин Халилов дилбохтаи якарбаи шарқии ушу мебошад. Дар зарфи фаъолияти начандон тӯлонӣ мавсуф тавониста бо амалу ҳаракатҳои зебо дар Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ эътибори хосаро пайдо кунад. тавре маълум шуд, Файзиддин нозикиҳои ушуро аз мураббии ҷавон Мавлон Сафаров меомӯзад. худи Мавлон дар Федератсияи ушу ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. мавсуф аз соли 2000 ба тамрин шурӯъ кардааст. аз соли 2008 то инҷониб масъулияти мураббигиро ба ӯҳда мегирад. вай довари дараҷаи ҷумҳуравӣ ва дорои камарбанди сиёҳ дараҷаи дуюм аст. ном бурда дар тайёр ва омода кардани ушучони бо маҳорат низ муваффақ шудааст. аниқтараш, шогирдонаш дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштаанд. то ҷое ки мо маълумот дорем, шумо тӯли 4 сол мешавад ки дар намуди ушу тавлу ва ушу санда машқу тамрин менамоед ва албатта дар як қатор мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ низ иштирок кардаед. хуб, мехостем ки сараввал дар бобати ҳамун машқу тамринҳои ҳамарӯзае ки шумо ҳамроҳи мураббӣ Мавлон Сафаров мегузаронед, мехоҳем бифаҳмем ки тӯли чанд соат машқу тамрин мекунед ва сараввал машқро аз чӣ шурӯъ мекунед. дар ин бобат мехостем ки ҳам ба мо ва ҳам ба тамошобинон маълумот бидодед. мо ҳаррӯза машқро тамрин мекунем. 2 соат ҳар рӯз 2 соатӣ машқ мекунем ва машқи мо аз давидан сар мешавад ва мо баъд аз давидан разминкаҳои ҳар намуда арҷмани турник, яъне ана ҳамин гуна машқҳоро шумо ҳамарӯза иҷро мекунед. ана ҳамин машқу тамринҳое ки шумо ҳамарӯза иҷро мекунед, чун шумо хурдсол ҳастед, барои шумо мушкилиро эҷод намекунад? Не, барои ман хеле хурсандам ки ҳамин машқҳоро мекунам ва ин машқ барои ман фоидаовар аст. ине ки шумо шомили ана ҳамин намуди варзиш шудед, яъне ушуро интихоб намудед, сараввал шумо машқу тамринро аз ушу санда шурӯъ намудед ё ин ки аз ушу тавлу? ба ман осонтар ушу тавлу буд. мо лапа кор мекунем, мо дар назди оина кор мекунем ки зарбаҳомон хеле рост шавад ва бо халта кор мекунем ки зарбаҳомон хеле боқувват шавад. мо рӯзи сешанбе машқҳои дастаҷамъӣ кор мекунем. ҳам баъд аз айвай усулҳои гӯштингро кор мекунем. барои ушу тавлуро хуб аз бар намудан нозикиҳои ин намудро кадом усулҳоро шумо дар анамин машқу тамринҳо бештар иҷро мекунед? мабу, суйбу, гумбу, анамин стойкаҳоро бояд аз худ намояд. агар ҳамин ҳаракатҳоро хуршӯ натонад, дар тавлу хеле душвор мешавад. албатта ушу тавлу аз ҳар гуна асбобҳо иборат аст. яъне ҳар як варзишгар дар дилхоҳ мусобиқа бо таҷҳизотҳои гуногун баромад мекунад. яъне бо чӯб, бо шамшер ва дигарҳо. бештар шумо бо кадом асбобҳо дар машқу тамринҳо, яъне кадом асбобҳоро истифода мебаред? шамшер, веер, чаки, чайнсван, найнсван, ин чайнсван, найнсван, ин ката аст. кадоме аз ҳамин асбобҳоро истифода бурдан мушкил аст, кадомеш осонтар аст? ба ман осонтараш чаки шамшер, душвораш ба гум кати веер. яъне гум ана ҳамун чӯбе мебошад ки бо ӯ яъне ҳаракат намудан барои шумо мушкил аст. бештар тӯлян кор мекунем. ин як саҳначае аст ки мо ӯро иҷро мекунем. новбаза ба машқу тамринҳои душвори ушу Файзиддин тоб овард. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бо диққат гӯш меандохт. ин буд ки дар зарфи начандон тӯлонӣ ба яке аз варзишгарони фаъол табдил ёфт. албатта дар ин самт заҳмати мураббиаш аввалин дараҷа аст. чуноне мегӯянд, мураббӣ бояд муносибати самарабахш, боварикунандаро бо варзишгар ташаккул дода тавонад, дорои малакаи шарҳи эътимодноки маводи таълимӣ бошад, намоиши роҳҳои техникӣ тактикиро ташкил карда ҷараёни таълим ва
машқкуниро назорат ва таҳлил карда тавонад. Ҳамин тариқ Файздин пас аз фаъолияти начандон тӯлонӣ мураббиашро водор сохт то ба майдони рақобат ворид шуданро рухсат бидиҳад. мусобиқаи аввалини о то дербоз аз хотираш зудуда нахоҳад шуд. Он сабқат барои Мавлон Сафаров санҷише буд ва исбот месохт ки то куҷо гузарондани ҳамоишҳои таълимию тамринияш ҳадафрас шудааст. аввалин мусобиқае ки шумо баромад намудед аз намуди ушу тавлу буд ё ин ки ушу санда? аввалин мусобиқаи ман дар ушу санда ман хеле метарсидам ва баромадам ҷои сеюмро гирифтам. ба ман хеле душвор буд ин мусобиқаи якумам. итминон доштед ки аз намуди ушу санда медал ба даст меоред ё ин ки танҳо анамун ҳадафи шумо ҳунару истеъдоди худро ё ин ки қувваи худро санҷидан буд дар мусобиқа? қувваи худро санҷидан буд ва ман ҷои сеюмро гирифтам. аз ин розӣ шудам, барое ки бори аввал буд ин. дар анамин мусобиқа бештар бо дасту пой кор кардед, яъне ё ин ки усулҳои гӯштинро ҳам истифода бурдед? ҳам ба дасту по, ҳам ба усулҳои гӯштинг. хеле хуб. рақибон чӣ гуна буданд? пурқувват буданд ё ин ки барои шумо заифтар буданд? Чӣ гуна буданд анамун ҳарифон? аз кадом ҷиҳат онҳо бештар пурқувват буданд? бештар бо даст кор мекарданд ё ин ки усулҳои гӯштинро истифода мебуданд? ҳарифҳои ман аз усулҳои гӯштинг истифода мекарданд. таҷрибаи зиёд доштанд. ҷои сеюмро гирифтед. устод шуморо чӣ гуна қабул кард ва аз натиҷаи нишондодаи шумо то куҷо қаноатманд шуд? устодам хурсанд шуд ки ин аввалин мусобиқаи ман буд. бештар аз истифода бурдани усулҳои гӯштин хатогии шумо зиёдтар буд ё ин ки бештар аз зарба задан? бештар аз усулҳои гӯштин хатогӣ доштам. ба ман фаҳмоданд ки аз усулҳои гӯштин пурқувват шавӣ. вақте ки мусобиқаи аввалинро бо мақоми сеюм ҷамъбаст намудед ва дар назди худ чӣ мақсад гузоштед? яъне дар мусобиқаи минбаъда ҷои дуюмро гирифтан ё ки ҷои якумро гирифтан буд? чӣ буд мақсадҳо? чӣ буд? мақсадам буд ки дар мусобиқаи оянда хубтар баромад кунам. дар ушу санда то як андозае як натиҷаи хубе нишон додед, зеро аввалин бор тавонистед ки иштирок намоеду соҳиби медал гардед ва аз намуди ушу тавлу ва чӣ гуна баромад намудед? бори аввал чӣ гуна натиҷаҳо нишон додед? аз усулҳои ушу тавлу ман чандсон баромад кардам ва ҷои аввал гаштам. Файзиддин, анамин чайнсбайн ва найтсбайн, яъне ин чӣ маъно дорад? ин бе асбобҳо мешавад. яъне ки бе асбоб аз намуди ушу тавлу баромад кардан аст. барномаи махсусро ин иҷро мекунад, ҳамин тавр? хеле хуб. акнун бигӯед ки дар ин мусобиқа шумо тӯли чанд дақиқа ҳаракатҳои ушу тавлуро нишон додед? ман 1 дақиқаву 20 сония бисёр хуб баромад кардам. Файзиддин, дар ушу сандам ҳунари худро нишон додед ва дар ушу тавлу ҳам. акнун аз миёни ҳарду инҳо барои шумо кадомаш осонтар будааст? ушу тавлу. барои чӣ ушу тавлу осон аст? барои он ки дар ушу тавлу зарбазанӣ нест, ҳам фақат бо асбобҳо мо кор мекунем, ҳам чайнсбайн, найтсбайн кор мекунем. мусаллам аст ки гузарондани ҳамоишҳои таълимию тамринӣ берун аз марзи ватан ба таҷрибаи ғанӣ пайдо кардани варзишгарон мусоидат мекунад. гарчанде федератсияи мазкур ин иқдомро роҳандозӣ накардааст, лек дар гузарондани курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисон аз хориҷи кишвар, алахусус аз ҷумҳурии мардумии чин саҳми назаррас дорад. айни замон дар тоҷикистон ду намуди ушу тавлу ва ушу санда амал мекунад, тавре ки аён гашт Мавлон Сафаров бештар ба наврасон нозикиҳои ушу санда ва ушу тавлуро меомӯзонад. истифодабарии тарзу усулҳои варзиш дар ушу санда маҳдуд нест. ба ин намуди ушу ки ҳамзамон муҳорибаи тан ба тани хитоӣ ҳам мегӯянд, дар ҷумҳуриямон мусобиқаҳои гуногун ташкил карда мешавад. баъди мусобиқаи шаҳрӣ ман роҳат гирифтам ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ. хуб, ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ роҳат гирифтед ва дар ин мусобиқа тӯли чанд рӯз омодагӣ дидед бо мураббӣ ва аз рӯи кадом намуди ушу шумо дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баромад намудед? тӯли 1.5 моҳ машқ кардам, ҳам тавлу ҳам
ушу санда. аз ҳар дуи намуд баромад намудед. хуб ё дар пурра дар бобати анамин баромади худ дар мусобиқа ҳарф занем. чӣ гуна баромад кардед? чанд рақиб доштед? ман аз намуди ушу санда 2 рақиб доштам. ҳар ду рақибонамро мағлум кардам ва ҷои сазовори якум шудам. рақибони шумо чӣ гуна буданд? яъне бештар онҳо аз кадом ҷиҳат пурқувват буданд? аз ҷиҳати техникӣ ё ки аз ҷиҳати физикӣ? аз ҷиҳати техникӣ, аз дасту поча, ҳам аз усулҳои гуштинг. хуб барои шумо бештар рақиби якум мушкилтар буд мағлуб кардан ё ки рақиби ниҳоӣ? рақиби ниҳоӣ. аз кадом ҷиҳат рақиби анамин ниҳоии шумо барои шумо арзандатар буд? барои ҷои финалӣ буд. ҳам вайро барои ҷои аввал ҳаракат мекард, ҳам ман барои ҷои аввал ҳаракат мекардам. хуб анамин рақобати шумо дар даври финалӣ тӯли чанд дақиқа идома ёфт? 3 дақиқаву 20 сония. хуб дар анамин муддати 3 дақиқаву 20 сония шумо бештар муқобили ҳарифи худ кадом усулҳоро истифода намудед? ман усулҳои гуштингро бисёртар истифода мебурдам, аз поҳояш, аз миёнаш. ҳам зарбаҳои дасту поча кор мекардам. ман бештар аз зарбаҳои лонкик, хайкик, медалкик истифода мебурдам. лонкик, хайкик ин як зарбаҳое аст ки 2 балл гирифтан мегирӣ. ман дар наздам мақсад гузоштам ки на ҷои сеюмро гирам, а ҷои аввалро гирам. ба ҷуз шаҳри душанбе фаъолияти ушу дар шаҳри хуҷанд ҳам назаррас мебошад. ҳамин аст ки ҳаммасола дар ин минтақа мусобиқаҳо доир мегардад. файзиддин ба шаҳри бостонии хуҷанд низ сафар кардааст, аммо ӯ хеле хуб дарк намуда буд ки мусобиқаи ҷумҳуравӣ аз сабқати ширкат варзидааш то кадом ҳад тафовут дорад, вале ин барои фатҳ кардани қуллаи мурод монеаеро эҷод накард. чаҳор мартиба ба шаҳри хуҷанд сафар намудед ки дар як қатори мусобиқаҳои бонуфуз яъне ҷумҳуравию осиёӣ баромад намудед. хуб дар ин ҷо рақобати шумо чӣ гуна буд? бори аввал ман дар ушу санда баромад кардам. як сару гардан рақиби ман аз ман боло буд. ман шикаст хӯрдам дар мусобиқаи хуҷанд бори аввал. дар намуди ушу тавлу чӣ гуна ҳунари худро нишон додед? дар намуди ушу тавлу ба шамшер кор кардам, ҷои аввалро гирифтам. хеле хуб. вақте ки шумо дар анамин мусобиқа бори аввал ба шаҳри хуҷанд рафтед, дар намуди ушу санда шикаст хӯрдед, роҳафтода нашудед? не, барои он ки варзиш фақат бурду боғ дорад, ҳам шикаст мехӯрӣ, ҳам мебурӣ. мусобиқое ки минбаъда, яъне ки бори дуюму сеюм ва чорум маротиба дар ин шаҳри хуҷанд баромад кардед, натиҷаҳо оё беҳтар шуд? 3 маротибаи дигар ба вилояти суғд баромад кардам ва ҷои аввалро гирифтам. хуб дар анамин 3 маротибае ки шумо баромад кардед, ҷои аввалро гирифтед, рақибони шумо аз куҷо буданд? аз хуҷанд буданд ё ин ки аз дигар ноҳия? ман дар вазни 27 кило баромад кардам аз хатлон. якум рақиби ман хеле заиф буд. ман вайро ба усулҳои гуштинг мағлум кардам. даври финалӣ барои шумо як даври яъне ҳалкунанда буд ки дар анамин давр шумо метавонед ки унвони қаҳрамониро ба даст биёред. хуб рақиби финалии шумо аз куҷо буд? аз хатлон буд.
ба ман хеле душвор буд. Рақиби аз хатлон буд. ман вайро ба усулҳои гӯштин мағлум кардам. зарбаҳои дасту почаро бисёртар кор кардам ва усулҳои гӯштинро истифода бурдам ва ҷои аввалро гирифтам. бештар аз кадом ҷиҳат ҳарифи финалии шумо пурқувват буд? Яъне аз ҷиҳати техникӣ ё ки аз ҷиҳати ҷисмонӣ? аз ҷиҳати ҷисмонӣ хеле мода намешуд ва хеле кор мекард кати ман. 2 хол зиёдтар гирифтам, ғолиб омадам. ин дафъа ман хеле машқ кардам, тамрин кардам ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷои аввал гардам. дар ушу саҳнда шумо ҳунари худро хеле хуб нишон додед ва ҷои аввалро гирифтед. дар ушу тавлу чӣ гуна баромада будед? ман дулиан баромад кардам. ин даставӣ мебошад. 3 нафар иҷро карда мешавад ва мо ҷои аввалро гирифтем. ба доварҳо хеле махкур шуд. ин намоиши варзишӣ аст, яъне ин намоишро пешкаши анамун доварон, пешкаши анамун тамошобинон мегардонед. тӯли чанд дақиқа иҷро карда шуд? 1 дақиқаву 20 сония. дар воқеъ варзигар дар нахустин сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта ба эҳсосот дода мешавад, аммо ҳунарнамои аввалини Файзиддин низ аз ҷониби масъулин хуб баҳогузорӣ карда шуд. ба гуфти эшон камбудиҳое ки аз ҷониби ӯ сар зад ислоҳшавандаанд, вобаста ба ин чунин сабқат ба варзигар имкон медиҳад то аз ҳарифон чизҳои лозима ва заруриро омӯзад. ба ҳамин тарз вай барои аввалин бор дар мусобиқаи Осиёи Марказӣ ширкат варзид. соли 2019 мусобиқаи осиёӣ дар шаҳри хуҷанд шуморо интизор буд, ки дар ин мусобиқа аз дигар давлатҳо ҳам низ ширкат варзиданд ва акнун мехостем дар анамин бобат ба мо каме нақл мекардед ки мусобиқаи осиёӣ чӣ гуна пушти сар шуд? дар мусобиқаи Осиёи Марказӣ ҷои сеюм гирифтам. 3 ҳариф доштам. якум ҳарифи ман аз Узбекистон буд. ман вайро мағлуб кардам. дуюм ҳарифи ман аз Туркменистон буд. ман вайро мағлуб кардам ва полуфиналӣ баромадам. ба қирғиз задам. ман шикаст хӯрдам ва ҷои сеюм гирифтам. ман дар вазни 31 кило баромад кардам. ба ман хеле мушкил буд. барои ҳамин ман сазовори ҷои сеюм гаштам. яъне вазни аслии шумо 27 килограмм буд ва шумо дар вазни 31 килограмм баромад кардед. бинобар ин барои шумо мушкилтар буд. ва Файзиддин, биё дар бобати анамун рақиби аввалине ки бо ҳарифи ӯзбекистонӣ рӯбарӯ шудед, ӯро шумо чӣ гуна мағлуб кардед? зеро ки шумо аз тактикаву техникаи ӯ, яъне аз усулҳое ки муқобили шумо ӯ истифода мебарад огаҳ набудед ва чӣ гуна ӯро шикаст додед? аз техникаи усулҳои дасту поча, чунон ки дасту поча дар ушу холҳои зиёд ба даст меёрӣ. бори аввал дар анамин мусобиқаи Осиёи Марказӣ рӯи гилем баромад кардед, ҳароси шуморо фаро гирифта буд, чунки ин мусобиқа аз дигар мусобиқаҳои гузашта ба куллӣ фарқ дошт. бениҳоят ба ман мушкил буд, чунки 2 бор аз гилем мебаромадӣ ва мағлуб мешудӣ. Рақибамро намешинохтам. ҳам тарс буд дар дилам, ҳам вақте ки ман 2 зарба дасту поча кор кардам, тарсам аз дилам баромад. баъд вайро мағлуб кардам. аллакай, яъне рақиби ӯзбекистонӣ ва туркманистониро мағлуб намудед. фикр мекунам ки анамин чашми шумо кушода шуд ва худро озод ҳис кардед. оя буд дар анамин рафти мусобиқа, яъне дар рафти баромад кардан, мураббӣ яъне Мавлон Сафаров зуд ба шумо таъкид менамуд ки ана ин амали ту масалан хато аст ё ин амалат дуруст аст, бештар метавонӣ ин усулро истифода барӣ? ба ман мураббӣ мегуфт ки дасту поча кор кун. гуфтанд ки натарс, ту 2 ҳарифатро мағлуб кардӣ ва ту ғолиб мешавӣ. рақиби минбаъдаи шумо чӣ гуна бо шумо қуввозмоӣ кард? рақиби дигари ман аз Қирғизистон буд. ӯ хеле пурқувват буд, бақувват буд. Техникаш хеле тезтар буд. Якум давр ман вайро мағлуб кардам. Дуюм давр ӯ маро мағлуб кард. даври иловагӣ доданд ки касе ҷои аввалро гирад. маро ӯ аз
аз рӯи гилем баровард барои ҳамин ҷои аввалро гирифт. яъне шумо дар ҳамин лаҳза аз касб кардани мақоми аввал маҳрум гаштед ва вақте ки шикаст хӯрдед худро чӣ гуна ҳис кардед? ман дилам шикаста нашуд барои он ки ман аз ушу худамро пурқувват қабидам барои он ки мусобиқаи ушу тавлу дар пеш маро интизор буд. ман дар ушу санда ҷои сеюмро гирифтам, ғамгин шудам. баъд дар ушу тавлу хостам ки ҷои аввалро гирам. аз худатон то ҷо шумо боварӣ доштед ки дар ушу тавлу ҷои аввалро мегиред? бале, барои он ки ман хеле зиёд машқ кардам дар ушу тавлу. дар ан ҳамин мусобиқаи осиёи марказӣ шумо танҳо баромад кардед ва беистифода ягон асбоб, яъне ҳар як амале ки иҷро мекардед барои ғолиб шудан аз худи шумо вобастагӣ дошт. ва чӣ гуна шумо ин ғолибиятро, яъне мақоми аввалро ба даст овардед? дар намуди ушу тавлу ҳафт довар баҳогузорӣ менамоянд. ман дар назди ҳафт довар натарсидам, хеле хуб баромад кардам, аз гилем берунам баромадам. соли 2019 барои ман хотирмон буд. Файзиддин, дар намуди ушу аллакай шумо дар як қатор мусобиқаҳо баромад намудед ва ҳунару истеъдоди худро нишон додед. хуб, дар мактаб донишандӯзии шумо чӣ гуна аст? ман дар мактаб хуб таҳсил мекунам. барои шумо бештар кадом фанҳои дарсӣ писанд аст? ба ман забони русӣ ва математика писанд аст. ман ҳалли масъала, ҳалли муодила хуб иҷро мекунам ва мехоҳам бо забони русӣ ҳарф занам. ман дар вақти холигӣ шеър, ғазаб, афсона мехонам. хуб, дар оянда шумо ният доред ки то охир дар ан ҳамин намуди ушу машқ тамрин намоед ё ин ки бихоҳед ки бо ан ҳамин фанҳои дақиқ, яъне фанҳои математика бештар кор намоед? мехоҳам ҳам хонам, ҳам машқ кунам, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунам. ташаккури зиёд барои суҳбат, Файзиддин, ва мо низ ҳайати эҷодӣ дар оянда ба шумо ҳам дар ҷодаи илм ва ҳам дар ҷодаи варзиш муваффақияту комёбиҳои беназиро орзумандем. бо иллати бемории ҳамагин имсол мусобиқаҳои хурду калон ба таъхир гузошта шуд, вале мураббии ҷавон шогирдонашро дар ҳолати хуби варзишӣ нигоҳ доштан пайваста ба ҳамошои даста-ҷамъӣ ҷалб месозад. умедворем ки имтиҳонҳои ҷиддии минбаъда ба қаҳрамони барномаамон Файзиддин Халилов муваффақияту пирӯзиҳои нав ба навро ба бор меорад.